ҳоло вазъияте ки дар ин дунё ҳаст, аз ин истифода карда барои бехатарӣ тепловизорҳо насб карданд дар ҷойҳое ки гурӯҳи одамон зиёданд. акнун метавонанд ки ҳатто ин ҳолатҳои ногуворро ҳам бинанд. инчунин чеҳраи одамони шубҳанок ва дар ҷустуҷӯбударо тавассути камераҳои назоратие ки дар кӯча насб шудааст муайян мекунанд. дӯстони азиз салом, бо шумо ҳастам ман Мубориз Аҳадов. ин камераҳое ки мебинед ҳамаашон оддӣ нестанд. баъзеашон чеҳраи одами шубҳанок ва дар ҷустуҷӯбударо аз байни гурӯҳи калони одамон зуд муайян карда ба диспетчерский центр, яъне маркази назоратӣ хабар медиҳанд. видеои имрӯзаи мо бисёр як видеои ҷолиб мешавад. шуморо лозим аст ки дар як ҷои роҳат нишинед, видеоро ба ёру дӯстони худ фиристед, то онҳо низ огаҳ бошанд. моро то охир ҳамроҳӣ кунед. ин мард дар кофтукоб қарор дошт. бо сабаби садҳо путёвка, яъне роҳхатҳои қалбакӣ фурӯхтан ва аз худ кардани ин маблағҳо гунаҳкор дониста мешуд. мардро 1 сол пайдо карда натавонистанд. дар рӯзи ден городи шаҳри Москав чеҳраи ин мардро аз байни гурӯҳи калони одамон яке аз камераҳои назоратие ки дар кӯча насб шуда буд аниқ муайян кард. тахминан 200 метр аз ин камера дуртар ӯро дастгир карданд. чунин намуди камераҳо пештар танҳо дар вокзал ва аэропортҳо вуҷуд доштанд. ҳоло бошад чунин камераҳо дар кӯчаҳо, маркази савдо, дар нақлиёт ва ба наздикӣ дар метроҳо низ насб карданд. ин камераҳо чеҳраи одами шубҳанок ё дар ҷустуҷӯбударо тариқи баъз задани зуд тафтиш карда онро дақиқ муайян мекунад. агар лозим шавад маркази назоратиро бо сигналҳо огаҳ мекунад. хушбахтона ҳаст сайтҳое ки мо тариқи телефон ва компютер ба баъзе камераҳои шаҳрӣ, инчунин ба камераҳои дигар давлатҳо низ пайваст шуда тамошо кунем. оиди ин дар канал видео аст, силкаашро дар описанӣ мегузорам. ин камераҳое ки дар боло қайд кардем ғайриқонунӣ нестанд, лекин боз одамоне пайдо мешаванд ки пинҳонӣ дар баъзе ҷойҳое ки қонун манъ кардааст камера гузошта сабт мекунанд. масалан ҳаммомҳои умумӣ, дар ҳоҷатхонаҳои умумӣ, меҳмонхонаҳо, хонаҳои иҷора ва ғайраҳо. камераҳои имрӯза он қадар хурд ҳастанд ки дар як дидан онро пай намебаред. аз ҳамин рӯ моро зарур аст ки ҳушёр ва боэҳтиёт бошем. дӯстони азиз, оё медонед ки тариқи телефон ҷойи скритии камераро ки ба чашм аён нест муайян карда мешавад. камераи телефонро кушода виспишкаро гиронед, дар гирду атрофи хона оҳиста оҳиста давр занед. вақте нури свет ба линзаи камера мезанад, рӯшанӣ акс ёфта ба камераи телефони шумо аён мешавад. камераи пеши телефон, яъне фронтални, қобилияти муайян кардани ранги инфрасурхро дорад. чароғи хонаро хомӯш кунед, пардаҳои хонаро маҳкам кунед, камераи пеши телефонро гирон карда ба атрофи хона давр занед. агар дар хона скритая камера бошад, як нуқтаи хурди сурх дар камераи фронтални телефон маълум мегардад. мо инсонҳо одатан гармиро аз берун ҳис мекунему, аммо дохили гармиро дида наметавонем. тепловизор ба мо имконият медиҳад ки гармии ба чашм ноаён, яъне дохилиро бинем. дар баъзе филмҳо дидед аз берун истода тавассути тепловизор муайян мекунанд ки дар дохили бино ягон кас ҳаст ё не. тепловизор объектив аз германӣ линзаи мустаҳкам ки дорои қувваи баланди гузарандаи нурҳои инфрасурхро дорад. аз ҳамин ҳисоб тепловизорҳо ҳарорати дохили баданро муайян карда метавонанд. моделҳои нави тепловизор ҳатто ҳароратро бо градусаш нишон медиҳад. ин асбоби электронӣ нархи хело гарон дорад. шумо пай бурдед барои чинро гуфта гузаштам. ба ин нархи гарони асбоби электронӣ нигоҳ накарда бисёр давлатҳо барои пешгирии вазъияти имрӯза ва муайян кардани ҳарорати бадани одамон дар ҷойҳои серодам, метроҳо, маркази савдо ва дар кӯчаҳои серодам насб карданд.
У пассажиров московского метро начали регулярно проверять температуру тела с помощью тепловизоров. В случае необходимости сотрудники подземки вызовут скорую помощь. اکنون نه تنها حرارت بدن بلکه این حالتهای ناگوار هم از چشم آنها غایب نمیماند. خوب دوستان عزیز، این بود ویدیوی نوبتی. دعا میکنیم که خداوند نگهبان ما و شما باشد. خیر.